дар таронаи 25 ояти 3 довуд чӣ хуш гуфтааст? эҳсони ту пеши назари ман аст. ин чӣ гуна ба ҳаёти ӯ таъсир кард? мехонем: ва дар ростии ту рафтор кардам. баъди тирпаронӣ дар мактаби Колумбайни Колорадо, бюрои федералӣ тадқиқоте супориш дод. онро симои интиқомҷӯии мактаб номиданд. медонед матлаб аз чӣ иборат буд? онҳо қарор доданд, ки он 2 нафар тирандозонро, инчунин 17 нафар иштирокчиёни қаблиро омӯзанд, то ки бифаҳманд оё аломатҳое вуҷуд доранд, ки аз рӯи он маъмурият ва полис тавонанд сари вақт интиқомҷӯи баъдиро маълум созанд. ана 3 лаҳзаи аз ҳама асосӣ, ки дар натиҷаи тадқиқот дарёфт гардид. якум, ҳамаи онҳо сафедпӯст буданд. дӯстони сиёҳпӯст, лотиноамрикоӣ ва осиёиамро хурсанд карданем. шумо ба ин дахл надоред. дуюм, қариб ҳамаашон аз оилаҳои миёнаҳол буданд, на камбағал ва на сарватманд. аз ҳама асосӣ, шумораи 3 аст. аз оилаҳое, ки дар онҳо падар ё ки нест, ё дур зиндагонӣ мекунад, ё дар тарбияи фарзандон иштирок намекунад. касе, ки тадқиқот набарад, ахиран ҳама чиз болои таъсироти муносибатҳои оилавӣ ба ҳаёти кӯдак бармегардад. бинобар ин, бештар дар 80% тадқиқотҳо аҳамияти нақши падар таъкид мекардад. ба воситаи муносибатҳо, рӯҳулқудс ба наврасон таъсир гузошта, онҳоро барои масеҳ ба даст меорад.